салом тамошобинони иззатманди телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Айни замон мо қарор дорем дар мавзеи лаби ҷай ва ҳоло вориди хоҷагии моҳипарварии Аҳмад Гулмоҳӣ мешавем. Ҳадаф аз омадан ба ин мавзеъ албатта анҷом додани як сафари хубу хотирмони аграрӣ мебошад. барномаи агротуризм аст манзури шумо ва дар ин сафар моро ҳамроҳӣ менамоянд як гурӯҳ кормандони шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода. шумо ҳам бо мо ҳамроҳ шавед ва як саёҳати хубу хотирмонро анҷом диҳед. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои зарфиятҳои зиёд барои рушд бахшидани сайёҳии аграрӣ ё агротуризм мебошад. мардуми деҳоти мамлакат асосан ба корҳои кишоварзӣ машғул мебошанд. яъне шуғли асосии аҳолии навоҳии ҷумҳурии Тоҷикистон чорводорӣ, боғдорӣ, зироаткорӣ, занбурпарварӣ ва ҳамчунин моҳипарварӣ мебошад. таи солҳои охир дар Тоҷикистон моҳипарварӣ рушд намуда, хоҷагиҳои зиёд дар ин самт ба фаъолият шурӯъ намуданд ва маҳбубияти моҳӣ дар кишвар парвариш меёфта марзҳоро убур кард. зиёданд сайёҳоне ки маҳз барои боздид аз хоҷагиҳои моҳипарварӣ ба Тоҷикистон ташриф меоранд. гулмоҳии тоҷикӣ аз дӯстдоштатарин моҳӣ дар ҷаҳон маҳсуб меёбад. дар хоҷагии деҳқонии Аҳмад Гулмоҳӣ асосан ин навъи моҳӣ, яъне гулмоҳӣ, вале чанд намуди он парвариш карда мешавад. мизоҷони зиёд ба ин хоҷагӣ меоянд ва онҳо бештар моҳии дарёиро фармоиш медиҳанд ва ё харидорӣ карда бо худ мебаранд. қаблан низ мо ба ин хоҷагӣ омода будем, аммо он вақт ҳавзҳо зиёд набуданд. ҳоло шумораи ҳавзҳо хеле зиёд шудаву доираи фаъолияти хоҷагӣ низ васеътар гардидааст. зимни сайру гашт дар атрофи ҳавзҳо шоҳиди таъмин намудани моҳиҳо бо хӯрок гаштем. моҳна набоше. хӯрок додисе? чанд та ҳавзи нав кардем? 10 ҳавзи нав кардем. дар ҳамин ҳавз парвариши чанд моҳӣ имконпазир аст? метавонед то 10,000 дона моҳӣ парвариш дар як ҳавз. дар маҷмӯъ ҳавзотон чанд аст? дар умум чанд та ҳавз ҳастанд? дар умум 50 ҳавз. ин ҳавзо марҳила ба марҳила моҳӣ аз як ҳавз ба як ҳавзи дигар гузаронда мешавад ки аз боло аз ҳамон ҷои инкубатсионе мегӯем ҳамон фарқ мешавад. ҳавзшоҳода мегузарад 4 навбат бо ҳавзҳои болода ва ҳамчунин. дар як рӯз чанд маротиба хӯрок метиҳед? ҳози ҳаво уҷе сард шуд, об хунук шуд, мо як маротиба хӯрок метиҳем. як маротиба. дар хунукӣ як маротиба? дар тобистон чӣ? дар 3 маротиба. 3 маротиба. чанд нафар кор мекунанд? 8 нафар. 8 нафар. ҳама мутахассисан? ҳама мутахассис. дар хоҷагии Аҳмад Гулмоҳӣ гулмоҳии дарёиро аз тухмаш парвариш мекунанд. барои парвариши дуруст ва истеҳсол намудани моҳӣ имконияти зарурӣ фароҳам оварда шудааст. чӣ қадр рӯҳнавозу гуворост сайёҳат намудан дар атрофи ҳавзҳои моҳӣ. ҳамсафарони мо пайи кору бори худанд ва ба пухтупаз машғул мебошанд. мо ҳам баъди чанде сайр намудан канори дарёи шуху пуртуғёни қаратоғ ба майдончаи хаймаҳо омадем. ин ҳамроҳи мо фаъол ку? тамошобинони иззатманд, анин кас ҷумъабой Шарипов, роҳбари ансамбли шашмақоми
шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода. Монда набошед. Аллакай алоба даргирондед, ду дег мондед. Чӣ пухта истодед? дар ин дег мастобаи кӯҳӣ. Мастобаи кӯҳӣ. мастобаи кӯҳӣ ки беҳтарин лаззати ҳезуми алоби хати дар кӯ лаззати беҳтарин медиҳад. Хоб, ин дег чӣ? ин дег насиб бошад кабоби кӯҳӣ, чӯпон кабоб. Ҳа, чӯпон кабоб. барои дӯсто. ногуфта намонад тамошобинин иззатманд ки анамин дег, таъдегӣ ва он шароите ки дар ин ҷо ҳаст аз ҷониби хоҷагии моҳипарварӣ ҳамин тавр не? Хоҷагии моҳипарварӣ Аҳмад Гулбоҳӣ ба мо дастрас карда шуд. Яъне дилхоҳ сайёҳ вақте ки ба ин минтақа меояд, аз ҳамин хизматрасонӣ, аз ҳамин гуна ки хизматрасониҳо метавонад бемушкил истифода кунад ва як сайёҳати хубу хотирмон дошта бошад. Анакун дар ҳамин сари дег як замзама кунед чӣ? ای چهره زیبای تو رشکی بوتانی آزری هرچند وصفت میکنم از حسن از آن بالاتری تو از پری چابکتری و از برگ گل نازکتری بس هرچی گویم بهتری حقا عجایب دلبری بس هرچی گویم بهتری حقا عجایب دلبری. سلامت باشید. раҳмат, овозтон хаста набошад. мо дар ин байни ду кӯҳ, بله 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 الهام میبخشه برای هنرمندا وقتی که یک سیاحت میریم به یک سیر و گشت میریم هر یک هنرمند حتما از این زیبایی طبیعت الهام میگیره. дуруст, дуруст, дуруст. хуб, мо шуморо ташхис намедиҳем, шумо идомаи корро дидан гиред. мо каме маълумот дар бораи анами хоҷагӣ инҷо чанд ҳавзҳои зиёд мо қаблан омада будем ба инҷо, вале ҳавзҳо камтар буданд. инҷо нигоҳ кардем чанд ҳавзи иловагӣ бунёд карданд ва мо ба фикрам ки моҳиҳо ҳам хеле зиёд шуданд. мо камтар маълумот мегирем аз анамин кормандони хоҷагӣ. боз бармегардем, хӯроки тайёр шуд, моро фаромӯш накунед, ҳатман даъват кунед. حتما حتما حتما. боз ҳам саёҳатамонро идома додему ин навбат шоҳиди ҳаракати диққатҷалбкунанда ва ё бозии завқангези моҳиҳо шудем. мизоҷон низ пайи ҳам меомаданду гулмоҳӣ фармоиш медоданд. дар тоҷикистон чанд навъи гулмоҳӣ мавҷуд аст. гулмоҳӣ ё холмоҳӣ номи умумии чанд навъи моҳӣ аз оилаи озодмоҳиҳо мебошад. ин намуди моҳӣ асосан дар сою рудҳои кӯҳӣ зиндагӣ мекунад. пушташ сиёҳтоб, шикамаш сафед ва зарди тиллоранг. ҳарду паҳлу ва болҳояш холҳои сиёҳчаи норинҷӣ ва сурху нилгун доранд. бо мақсади пешрафти минбаъдаи соҳа ва таъмини бозорҳои истеъмолӣ аз нимсолаи дуюми соли 2019 моҳипарварон аз пардохти 6 намуди андоз, аз ҷумла андоз аз воридоти технологияву таҷҳизот ва хӯрока озод шуданд. инчунин бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз моҳи марти соли 2023 барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ, паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 қабул гардид, ки бо татбиқи он ин соҳаҳо бештар рушд хоҳанд ёфт. маҳз ҳамин омилҳо боис шуданд ки дар тоҷикистон соҳаи моҳипарварӣ сол то сол рушд намояд. хай чӣ хел вазъият? ин деги инҷа дигар чӯпон кабоб буд, нест ку? чӯпон кабоб дер карда ка тамом шин. барои шумо дамламаи тоҷикӣ бо лаззат. дамлама мепазед? бале ҳамашро рӯ ба рӯ мечинем, баъдан дар дигдом мемонем. ҳама яъне ки маҳсулотро? бале бале бале. инҷа чӣ маҳсулоти? дарҷа думба, дар пунаш думба чинем. пас аз думба помидор, баъдан картошка чуна мебинед, ана баъд сабзӣ, пас аз сабзӣ пиёз, баъдан боз картошка, ана гӯшт, хулоса дар охир карам, бо карам мепӯшонем, баъдан дар болаи алов мегзорем. 20 дақиқа пас мо биёем. ҳатман ин барои шумо.
хуб, ҳеҷ гап не. Боз каме дигар сайру гашт мекунем. зимни гаштугузор дар ҳудуди хоҷагӣ канори иншооти хизматрасонӣ шоҳиди ҳолати дигаре шудем, ки қобили таҳсин аст. харгӯшам доре? бале тарбушам аст. ин аз куҷо оварде? Я бародар аз Ҳисор Туфак. аз Ҳисор? чанд сар аст иҷа? аз 13 сар. Тамшои хонагӣ а? Ё, хонагӣ. сар те меша? Сарти мегрезад? намегреза? Не, не. дар баробари моҳипарварӣ машғул шудан ба нигоҳубини харгӯш, меҳнатдӯстӣ ва истифодаи самараноки имкониятро аз ҷониби кормандони хоҷагии моҳипарварии Аҳмад Гулмоҳӣ бозгӯ мекунад. гаштугузори харгӯшҳо дар майдони кушоди ҳудуди хоҷагӣ як манзараи диданиву рӯҳбаландкунандаест, ки диққати ҳар бинандаро ба худ ҷалб менамояд. ҳа ин ҳамроҳони мо аллакай бозӣ ба гузаштиян ку монда набоше. Саломат бошед. Катом каредми? қариб Каред, беҳтарин. шумо аллакай бозӣ ба гузаштед ку роҳбарияти хоҷагии моҳипарварии Аҳмад Гулмоҳӣ нақша доранд дар ҳудуди хоҷагӣ хонаҳо барои қабули сайёҳон ё кемпинг бунёд созанд. дар ин сурат ташрифи сайёҳон ба ин минтақа бештар гардида ҳамзамон даромади хоҷагӣ зиёдтар мешавад. тавре шумо мебинед ҳоло хаймаҳои барҳаво ва суҳбаткарда ташкил кардаанд ва сайёҳон имкон доранд бемушкил аз онҳо истифода намуда ҳамзамон зарфу дигар лавозимотро аз кормандони хоҷагӣ дархост карда гиранд. мо ҳам бо худ танҳо маҳсулоти хӯрокворӣ овардему халос. ҳама чизҳои заруриро дар ҳамин ҷо дастрас кардем. агар дар миёни ҳамсафарон санъаткорон низ бошанд, саёҳат боз ҳам гуворотару хотирмонтар мегузарад. ин чапотия дар ин ҷо мондиам? این نانی چپاتی گرم و وقتی در افتاب خشک میکنن یک لذت دیگر دارد. نانی گرم قاق میگه. гармқоқ در گرمیش قاق میشود بسیار لذتی خوب دارد. ҳамин чапоти яъне ки дар вақти гармиаш дар офтоб қоқ мекунад. در افتاب قاق میکنن. аҷоиб. хуб Шумо яка омадедми? Беҳтарин, беҳтарин, Саломат беҳтарин бошед. ака. Шумо як. шумо чӣ хел? Беҳтарин, омодагиё беҳтарин. чӣ хел? хӯрокам ба фикрам тайёр шуд Боз қариб. ҳамон корбор, ҳамон пухту пас, ҳамон чиз. Беҳтарин. истироҳат чӣ хел гузашта истодааст? Беҳтарин. мо ҳам хеле Тоза, беҳтарин истироҳат. Маромад? Боло. хӯрок чӣ шуд хӯрок? Хӯрок кабоби чӯпония нахӯрдем. дамлама мехӯрем. ҳатман, ҳатман. хӯрок чанд Хӯрок омода аст. Хӯроки якум, хӯрок дуюм. Хӯроки дуюм пас аз 10 дақиқа омода мешавад. бори дигар хушомадетон. Ободӣ пешравия дидем? бисёр хуб шудааст. инҷа хеле ҳавзои зиёд кардем. нақшаҳо аст. дар оянда боз беҳтар мешавад. боз шароитҳо дар ҳамин мавзеъ, дар ҳамин табиат аз ин ҳам зеботару хубтар мешавад. 10 дақиқа пас дамлама, яъне ки хӯрок бо ҳавои дамбуғ буд мешавад. беҳтар омода мешавад яъне. бале. биёед як кор мекунем. Хуб. то ҷои мо маълумот дорем, шумо ҳамроҳи худ асбобҳои мусиқиам овардаед. оқил не? бале, бале, бале. то омода шудани ҳамин хӯроки дуюм шумо як суруд замзама мекунед. мо ки ҳунармандем, дар куҷои табиати тоза рафтем, ҳатман мо илҳом мегирем. як асбоби мусиқӣ мебарем барои истироҳат, барои як эҷодиёт. ҳатман сурудхонӣ мекунем, насиб бошад. мавризҷон, як чой кабуд барои меҳмонҳо, чой аловӣ, як чой кабуд. як суруд насиб бошад бо асбобҳои миллӣ барои шумо тақдим мекунем. чӣ асбоб, кадом номуди асбоб доред шумо? аку аслан асбобҳои миллии мо тору доира, чунки ман худам мақомсаро ҳастам, мақомхон ҳастам. мехостам ки ҳамин тору ровоқати як дусе суруди мулоим баҳри меҳмонон. доиранавоз ки?
دورانوازی ما زهرجان قرایف بهترین هنرمندی خانه فرهنگ شهری ترسونزاده بهترین چهره دست. نباشه شما در جای من شنید برای که نزدیک به همین دورچتون شنید شما یک سرود زمزمه کنید قابل قبول کردم چه خیلی مخلص سلامت اینجا طبیعت است آزاد است خانه نیست میمان خانه نیست قابل سلامت قبول گل به آبی جون وقتی که خماری می شود گل به آبی جوی وقتی که خماری می شود برگی هر یک غنچه چشمی انتظاری می شود آب آید توی خواهم کرد گوید باقی نه آب آید توی خواهم کرد گوید باقی نه هر قراری عاشقان از بیقراری می شود هر قراری عاشقان از بیقراری می شود هر کی کرد آباد یک صحرای ناباد را هر کی کرد آباد یک صحرای ناباد را هر نهال از همتی او سر به بالا می شود دانه تا در خاک نفتد کی به بالا قد کشد دانه تا در خاک نفتد کی به بالا قد کشد قدری آدم هم بلند از خاک ساری می شود قدری آدم هم بلند از خاک ساری می شود گل به آبی جوی وقتی که خماری می شود برگ هر یک غنچه چشمی انتظاری می شود آب آید توی خواهم کرد گوید باقی نه آب آید توی خواهم کرد گوید باقی نه هر قراری عاشقان از بیقراری می شود هر قراری عاشقان از بیقراری می شود اسبابی که من نواختم این اسباب رباب در چون من در انسامبل ششماقمی شعبه فرهنگ شهری ترسونزاده فعالیت میکنم در اونجا خیلی اسباب‌هایی هستن که مطابق با کاری ما لیکن این اسباب ما شما یعنی که گفتنی که شما یکم بار به دست گرفتید این اسباب را نه یکم بار نه چون این اسباب‌هایی که مثلا در مکتب‌های همین اسباب رو من در نظر بله این اسباب‌هایی هستن که در مکتب‌های موسیقی یعنی که با زبان روسی میگن учебные اسباب‌های کسبی نیستن برای لیکن کوشش کردیم این اسباب از دهه قرطاق یعنی که این اسباب شما بله. بعد که بله شهر آمده الان چون امروز ما وقتی که به اینجا برای استراحت اومدیم ما دانستیم که شما ما از به اینجا سفر میکنید با ما خوردید مثلا چون شما دیدیم الهام ما اومد و خواهش کردیم از دهه قرطاق یا دایره و
اسباب آوردن خب با طور امکانیت خب اجرا کردیم. خیلی ما وعده کردیم اول مستوبه ها بله مستوبه کوهی بهترین مستوبه مرمت انا کن مستوبه کوهی از مستوبه خانگی چی فرق دارد؟ مستوبه خانگی در خانه همه شرایط هست. مثلا اینجا با مثلا خیلی که دانش میبینید در مستوبه کوهی مثلا در خانه دنبه میده میکنین گوشت قیمه میکنین. مثلا در کوه مثلا اگر قیمه کردم نشد میتونه گوشت ساعت مونی بعدا زیره انا این خوشبوی کننده با مزه این چیز کم فرقی داره. تمام بهترین محصول مرمت. نوشی جان کنین اکا جان نماگه خوراک ها بسیار بولازه. دوام روز خاطراتی نیک برداشتیم. اکنون شام هم فرا رسید. با فرا رسیدن شب باز یک گروه صنعتکاران که برای استراحت به موضع لب جای آمده اند با ما همراه شدند و بالای کت نشستیم و در هوای تازه طولانی صحبت نمودیم و هم محفل شعر و سرودخوانی برپا شد. واقعا برای شب را روز نمودن در خواجگی ماهی پروری احمد گلماهی شرایط مساعد فراهم آورده شده است. صحبت ما با دوستان تا در ادامه یافت و داخل خیمه های کشاد و برهوا به مشکل شب را روز نمودیم. هوای این منطقه وطن عزیزمان چه خوشفارم است و روحیه کس را بالیده می سازد. بعد نهاری کمی اطراف حوضها گشت و گذار نمودیم و سپس به گرفتن ماهی شروع کردیم. انا این حوض است که میزاجان یا سیاحان می توانند خودشان با استفاده از شست ماهی گیرند و وابسته به ذوق خویش پزند و استعمال نمایند. به ما هم همین گونه شرایط فراهم آورده شد. طوری گفتیم در خواجگی مذکور 3 نوع ماهی پرورش کرده می شود: گلماهی دریایی یا رودی، امریکایی و ایرانی. گلماهی دریایی در دریاچه ها و شاخاب دریاهای کوهی زندگی می کند. درازیش تا 30 سانتی متر می شود. خالهای خردی سیاه و سرخ دارد. وابسته به مهلت سکونت رنگش را تغییر می دهد. در 3-4 سالگی بالغ می شود. در شرایط مساعد ماه‌های اکتبر نوامبر تا 1500 دانه تخم می‌گذارد. تخم‌ها طول 2-3 ماه انکشاف می‌یابند. غذای گلماهی دریایی خرچنگ شکل‌های خرد و دیگر موجودات آبی است. گوشت لذیذ و پربها دارد.
мо ҳам тавонистем 9 дона моҳӣ гирем ва акнун зарур аст аввал онро забҳ ва тоза намуда сипас пухта бошем. این چه خیلی ماهی همیم همین ماهی؟ این موی دریاگی هم ماهی دریایی ها؟ هم ماهی که شما در اینجا پرورش میکنه کلان پرورش کرده میبرده اونجا. چقدر وزن میگیره همین ماهی؟ این تو ای 100 گرم با بعدی که 500 600 گرم شد با وزن میگیره تو وقت دو سه سال وقت داره 3 4 سال دیگه وقت داره تو 500 600 گرم شدن شد ها 4 سال بعد 500 600 گرم وزن میگیره همین حوزه تقریبا وزنش چقدر است همین ماهی؟ این 1 کیلو 100 گرم است وزن ماهی؟ این در چند وقت مخه شدگی؟ 5 ساله уже 5 ساله ها؟ 5 ساله بعدی چند سالگیش وزن میگیره؟ بعدی دو سالگی уже بعدی ای دو میگذارد بعدی وزن میگیره ها بعد وزنش دام میگیره 5 سالگی شد تو 1 کیلو از 1 کیلو زیادتر هم میشه؟ تو چند کیلو میشه؟ تو 4 کیلو 5 کیلو ماهی 5 میشه تو 4 5 اگر با اون شرط که تامینت خوب باشه خوراکش سری وقت سری وقت باشه نزنه یگان کس یگان شکار نکنه نه نکنن اگر میشه خب در وای میپرتید میشوید نه مبارز یک آب بیارد خواهی مبارز یاردم کن бояд зикр намуд ки дар хоҷагии моҳипарварии аҳмад гулмоҳӣ забхонаи махсус ташкил карда шудааст ва дар он шароити мусоид мавҷуд мебошад. тамошобинони иззатманд дар хоҷагии моҳипарварии аҳмад гулмоҳӣ тавре шумо дидед қаблан мо нишон додем махсус ҷои моҳиро масалан омода кардан ҳаст ин ҷоро ба он хотир ин мутахассисоҳо интихоб карданд ки анамин ҳамсафарони мо бисёр хостанд дар назди онҳо моҳӣ масалан тоза карда шавад ва ҳамзамон дар ҳамин ҷо мо худамон пазем ҳамин моҳиро ба ҳамин хотир ҳамин тавр нест ба ҳамин хотир мо ҳамин ҷоро ҳам дар табиат ҳам дар назди ҳамин ҷое ки мо нишастаем дар ҳамин ҷо интихоб кардем даунти инаш майдатар аст ба фикрам назар баба ёки камтар бу майдатар майдагиш арои вайш ҳамеша дар намехӯрад хӯрокаи соз намехӯрад барамш кам хӯроке ки хӯрд вазн намегирад ҳам чӣ қадар ки хӯрок бисёр хӯрд ҳамон қадар вазн мегирад меҳмонҳо мебиянд бисёр фармоиш мекунанд моҳӣ меҳмонҳое ки мебиянд дигар давлатҳо аз хориҷӣ ҳам бисёр мебиянд мебиянд дар вақти гармиҳо рӯзои истироҳатӣ рӯзои истироҳатӣ омада инҷа моҳӣ истеъмол мекунанд шумо пухта метиҳед ё ҳастанд нафароне ки худошон пазанд ва мисли мо ҳастанд гурӯҳое ки мехоҳанд худошон пазанд худашон ин намудам ҳаста ки мо худмон бирён карда метавонем истеъмол ин рангаш зард аст чӣ хел моҳия ин моҳи королевский мегӯянд моҳи шоҳона моҳи шоҳона инам мо ба ҳамҷа мебурем дар ҳамин худмон истеҳсол мекунем ин намуди моҳи ҳаминам аз икра шумо истеҳсол мекунед баъд як намуд дигар ҳаст манамин чӣ хел аз рӯи холаш фарқ мекунад вай чи аст чӣ намуд моҳия ин намуд шам намуди фаънак моҳи ваяё ки мо истеҳсол дар тоҷикистон мекунем худ мо истеҳсол мекунем дар ҳамин моҳия кадом моҳия вай ин намуди моҳӣ намуди гулмоҳӣ дайрогиро мешиносем аз рӯи чӣ аз рӯи гулҳояш анҷа гулҳои зард дораду сиёҳ ҳамин намуди гулмоҳия шумо дар чанд ҳавз парвариш мо мекунед дар 3 ҳавз парвариш мекунем инро мо аз дайро дошта оварда икраша гирифта парвариш мекунем ин намуди моҳиро
тақрибан чӣ қадар моҳӣ ҳамин гуна моҳӣ ҳаст ҳозир дар хоҷагии шумо? дар хоҷагии мо ҳамин намуди моҳӣ 3 ҳавзро ташкил мекунад. Дар ҳар ҳавзаш 5000 та тахминан ҳаст. хусусияти фарқкунандаи гулмоҳӣ дар он аст ки ҷое ки об олуда мешавад вуҷуд дошта наметавонад. аз ин лиҳоз гулмоҳӣ барои ташхиси обанборҳо истифода мегардад. вақте ки дар об моддаҳои заҳрнок пайдо мешаванд, гулмоҳӣ мемирад. гулмоҳӣ дорои моддаҳои беназири муфид мебошад. масалан, кислотаҳои равғании машҳуре ки холестеринро дар бадан танзим карда майна ва системаи асабро ҳавасманд мекунанд, маҳз дар гулмоҳӣ мавҷуд мебошад. аммо бояд фаромӯш накард ки моҳӣ маҳсулоти зуд вайроншаванда аст. зарари он метавонад аз нигоҳдории нодуруст сар занад. дар натиҷаи тадқиқоти олимон гулмоҳӣ дар пешгирии саратон фоида дорад. одамоне ки аксар вақт ин навъи маҳсулотро истифода мебаранд, камтар ба касалии саратон гирифтор мешаванд. гулмоҳӣ ҳамчунин як воситаи хуб барои гипертония, депрессия ва беҳтар кардани хотира мебошад. манфиати дигари гулмоҳӣ маҷмӯи таъсирбахши витаминҳо мебошад. маҳсулоти мавриди назар аз фосфор ва йод, рӯҳ, калий ва бисёр дигар моддаҳо ғанӣ мебошад. моҳӣ баданро бо моддаҳои зарурӣ барои ҳуҷайраҳои мағзи сар сер мекунад. рушди фаромӯшхотириро кам мегардонад, самаранокиро афзун мебахшад ва летаргияро дар инсон бартараф месозад. Gardona. Kani ma'lumot qiling. موهی ما پختیم همروی برادر چخل کنی اکنیت کنی چخل اومده است mana tarafka Tema? Bo lazzat olmasa? Xeyr. باشد کیلوی خیلی دوسته Boris xeyr. Ramazan? тамошобинини иззатманди телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ давоми 2 рӯз ҳамроҳ бо дӯстон дар мавзеи лаби ҷай яъне дар хоҷагии моҳипарварӣ аҳмад гулмоҳии шаҳри турсунзода як сайёҳати хубу хотирмон доштем ва ба шумо низ ҳамин тавр тавсия медиҳем ки ҳамин гуна сайёҳатҳо ташкил намоед ва як истироҳати хуб карда бошед. дар ҳамин ҷо ба барномаи навбатии агротуризм ҳусни анҷом мебахшем ва ба шумо саодати зиндагиро таманно мекунем. хайр.